Малоҳа ҷон, ту чо кардӣ? Занг мезанӣ, мекишӣ телефона, зангет мезанам, номерот киштагия охи. Нака охи, хеле те чӣ ягон вайхи ҳама тугрия охи, ҳама тугрӣ мешава. Ғамша нахи, я рӯз мешем яҷоя, дастам мегирам, мебарам бешаи палангон. Мегӣ о я чӣ камбудӣ дорум? Камбудии хидма ман худам медонам чия охи. Камбудии ман ки ҳастай, ман студия надорум. Камбудии ман ҳастай ки дар байни коробкоре мехонам. Камбудии ман ҳамин қаш ҳастай охи, ҳамаш тугрӣ мешава. Сад кинӣ ки накинӣ я рӯз студия мекишам. Студия кишам ноша мемонам малоҳа. Ай номи малоҳа я студия мекишам. ҳамаш тугрӣ мешава малоҳа ҷон, хафа наша. Хай ман барои ту мехонам охи, хай чикор кунам? Ман надорам ягон марӯси дига ки болои ӯ бихонам. ҳамаш тугрӣ мешава малоҳа ҷон, ман барои ту мехонам. Сад кинӣ накинӣ яҷоя мешем охи.